Модели навбатӣ вагон 2011 CRD 126 914 03 00 97 ҳазор кисиам боз савдо мешавад. Рафтем салон ба. Намудои салон: ду электропакет, центрозамок, боковинкаҳоя қат мекардагӣ ва як кнопкаш, намудои сиденье, спальникаш ҳаст, потолок тоза, потолок тоза. Пробег 20 ҳазорта нишон додааст. А приборо, кондитсионер, обогрев сиденье, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст, скорость механик, скорость механик панҷтаӣ, скорость механик панҷтаӣ. Намуди бирка, биркаош, балоно, балоно беҳтарин, протекторои балон тоза, зӯр. Дарои аз они ту намудои балонои пешу балонои пушт ҳардушам тоза, зӯр, тоза, зӯр. Протекторошам беҳтарин, протекторошам беҳтарин. Обшивкаҳош хай зӯр, обшивкаҳоям зӯр. Торпеда камутун хай чаққагӣ дора, мана инҷа камтар, инҷа камтар, мана инҷаҳо чаққагиш ҳай. Ҳай, ҳама мошин ба ҳузур дорад ҳамихе камбудиҳо. Хуб, маълумотро бояд такрор мекунем озе. Маълумот такрор кунем. Вагон 2011 914 03 00 CRD 126 97 ҳазор кисам боз савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.